ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед, ин рақамҳо барои он аст ки агар касе аз занҳо ё мард барои шумо кор дар кор боша, метавонед ба ҳамин рақамҳо занг занед. дар яке аз анамин цехҳои пазандагӣ одам дар кор аст, мисол коргар дар кор астай. шумо метавонед занг занед, маълумоти бештара аз худи анамин корфармо пурсон шавед. ин воқеъ дар Уфа, дар Башкористон ҷойгир аст ҳамин корхона. дигар маълумота пурра метавонед аз худи корфармо фаҳмед. дӯстони азиз, як чиз дига ки ҳамин видеоро ман саҳар партофтам барои шумо ва охири видеои мо ҳангоми монтаж овозиш ростӣ нест шидай. барои аввал аз сарака ман вай видеоро тоза кардам ва ҳозир бо овози навкатӣ аз сар ба шумо видео кардистам. ана ин намуд қулфо аст. мо Султони Кабир омадагем имрӯз. ана ин намуд қулфо барои дару дарвоза 75 сомон. марҳамат бинед, бо 65 сомонаошам ҳаст. ана бинед, ё ҳамаш 75 сомона, янами комплект. ана ин намудош боша 65 сомон, бо арзон мешава. ира ман аз саршавии Султони Кабир, аз саршавии бозори Султони Кабир ба навор гирифтагӣ ҳастам, аз яке аз анамун мағозаҳош. инчунин ана ин намуд аст. и 200 сомонаи оҳанӣ вазбини хушрӯ, сифаташ нағз. инош боша 120 сомониян. бинед чанд намудай, чӣ хеле гуфтам ба қувватан ино, сифатошон нағзай. 120 сомонӣ. марҳамат ба касе ки дар кор боша метавонед омада бинед. чизи дигаре ки ман ба навор гирифтам имрӯз, янамин ваё пилтоо. ана бинед, газиву тобагӣ дора. ино 2500 сомонан нархошон. шумо бо метавонед омада аз наздик бинед, касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед. ҳанамин намудо 2500 сомонӣ. дутта газ дорад, дутта пилтаи янамхе тобагӣ. духовкошонам нағзай. ана гази аделни ҳастай, и боло ду гази 3 газ дора ва як танамхе тобагӣ. и боша дӯстони азиз 700-800 сомонай тақрибан нархаш. а поёнашда боша и духовкаи ваяй аделнияй ҷудогона духовка дора. бинед, и духовка дӯстони азиз 2700 сомонӣ нархаш. дар ин тараф боша намин намуд ҳаст 3500 сомон. сенсрай, баъд поёнаш духовка. беҳад нағзай сифаташ. шахсан махдум истифода бурдагим, аз амин намуд истифода мебарам аниқтараш. хубай ба ма ҳамин пилтои болош бисёр ҳам маъқулай. ин тараф бо ҳаст 2000 сомон, 2500 сомон. ҳам хелай нархҳои анамин пилтои газиву светиб. бо биёед аз наздик бинед. арзоношам ҳаст, вале и мағозае ки ман ҳозир ба навор гирифтагиам аз он намудо ҳозир надоранд. ана телевизорро дӯстони азиз, вая 32ра пурсида буданд мара. 32 размери 32 дӯстони азиз ҳозир аз 1500 сомон болояй. баъд як чизи дига дӯстони азиз ки ман имрӯз ҳамин нархи пурраша пурсон нашидам, танҳо нархи умумиша ба мо фаҳмондан. ҳамин халаделникҳо аз 2000 сомон сар мешава нархош, баъд то 5-6 сомона. ана и вай боша 1300 сомон полуавтомат. мошинаи ҷомашӯӣ полуавтомат. ана ин тараф бинед, аз 2000 сомон халадилникҳо сар мешава нархошон. баъд бо боло рафтан мегиранд. насиб карда боша бо ягон рӯз абзори пурратар мекунем.
дӯстони азиз, ма оз я мағозаи дига дар омадагим. дар иҷа нам хел ҳамаи амин чизое ки ҳаст, ашёҳои сантехникӣ аниқтараш фурӯхта мешавад. бинед 450 сомон, 400 сомон, ҳам хел умувальнику крану дигар чизои 250 сомонӣ ин намудош бо ҳаст 180 сомон, 150 сомон. ана беҳад хушрӯ ана 150 сомонавора бинед. ино чизаш маъқул омада ки ҳангоми шуштани пастудаву мисол дигару дигар шумо ҳар тарафе мехоҳед ина тоб дода метавонед. бисёрам удобния инамуд. ана бинед иҷа унитазо 600 сум, 750 сум, 450 сум. чизи дигаре ки мара пурсон шуда буд яке аз подписчикон, и анамин умувальник барои вай буд, салон красоты, нархаш 600 сомон. иҷа да 50 литра термикс 780 сомон будай, 80 литраш 1000 сомон. марҳамат тамошо кунед. вана 170 ба 75, 170 ба 75 1800 сомон. иш боша 1600 сомон майда тарай. ва 170 ба 75 беҳад калон ай дӯстони азиз. рости ман имрӯз анами дарора бояд ба навор мегирифтам, вале чанд ҷое ки омадам иҷозати ба наворгирӣ надодан. афсӯс, бисёр дархост карда будед аз Султони Кабир, вале мутаассифона ба мо иҷозат надодан ки мо ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардонем. дӯстони азиз, барои аввай агар касе ҳамхели имконият дора, мисол магазин дора, ба мо нависед, ман ҳатман рафта ҷои шуморо ба навор мегирам бе пулай рекламаи магазин. ана ёра бинед дӯстони азиз, иҷада сангои ороишӣ барои хона, барои декоратсия, мисол беҳад хушрӯ чизи даркорӣ. ана и рақами фурӯшанда. як видео пеш абоёра ман нишон дода будам. иаман аз анамуҷае борои ҳамин одамояй метавонед занг занед, доставка мекунанд. беҳад сангои хушрӯ, нархошон ҳар хела. нархошона гуфтанд ки аз 50 сомон квадратш сар мешад то 150 сомона. ҳози ман овози амира ҳамин тараф овоз дошт. ҳангоми чӣ кардам, ҳангоми монтаж кардан овоз несид дуюмбора. баъд ман вай видеора удалит кардаму овози фурӯшандара аз болош запис кардам. рости гап, дар видеои аввале ки ман саҳар партофта будам, дӯстони азиз, пурра дар ман нишон дод ки овози фурӯшанда ҳаст, вале баъд аз ютуб партофтан амин овоз нест шуд. барои амин сабаб ман ӯ видеоро удалит кардаму аз сар монтаж карда бо овози худам партофтам. бинед чӣ хел сангои хушрӯи ороишотӣ барои хона, мисол барои ошхонаям беҳад нағзай, барои шумо декоратсия мекунед. аз ман шумода вай нишон метиҳам, альбомшона нишон метиҳам ки чӣ хел декор кардагиян дар хона. мисол як деволи хонара ҳамхе пурра санг задагиян. ира як квадраташ чӣ хеле ба мо гуфтан аз 50 сомон сар мешавад то 150 сомонара дора. на марҳамат. ана иношам бисёр хушрӯ. ана инамудуш варианти хонаи хоб, қафои дивану дигар да мекунем гуфтан. инам нархшам хел аз 50 сомон сар меша квадраташ то 150 сомонира. айнаи сангош беҳад рости ба ман маъқул шуд барои декоратсияи хона. мисол вай чӣ намешава, безир намешава, абои боре дар деволи хона мекунӣ, намедара, ҳичи намешава. иҷада айнаи намудо ҳастай. иям барои анамин деволи хона, барои декор кардан. ино аз 65 сомон квадратш сар мешавад то 150-200 сомона. и аз алибастрай, ранги ваё санг нестаю, алибастрай. бинед дар ётон боша пеш лепка мекардан одамо ҳам хеле. ина бо метавонистиян ки ҳар ранг кунанд. шумо амира харидорӣ мекунед, агар сафед маъқул набоша шумо ягон ранги дигар мекунед ва декор мекунед хонатона. ина бинед чӣ хушрӯ, ҳар намуд вайш ҳаст. ҳозир ман каталогша нишон метиҳам. дар каталог бо худтон бинед ки чӣ хел дар қафои дивану дар дигар деволо ороиш додагиян. ана бинед ана иҷада калидорда аз ду тараф сангое ки нав буд ана муно кардагиян. беҳад хушрӯ. мисол
вай намешава, безеб намешава, намедара, аз мода намерава, чӣ хеле ки мегӯянд. Ана иҷара бинед, ана вай намудора дар хонаҳо ороиш додагиянд, дар деволо бисёрам хушрӯ. ана валнара бинед пушти креслада чӣ хеле бисёр хушрӯ меояд. ҳангоме ки шумо дар девол калон мебинед дигарай бо аҷоиб хушрӯай, намудаш тамоман дигар хе метоба. ана ин намудо ҳастай, бо шумо декор карда, дизайн карда метавонед инора дар хонаҳои худ оротие, девораи худро оротие. дӯстони азиз, ана ин намудош ҳастай. сангу ана он намуде ки ман нишон додам шумо да гуфтам аз алибастраи лепка, ана он намудо. хулоса дӯстони азиз, ҳар чизе ки ба шумо маъқул шид дар имрӯзаи видео аз анамин сангҳои ороишотиву дигар шумо метавонед ба анамин рақамое ки дар рӯи экран дида истодаед занг занед, пурратар ба шумо мефаҳмонам. ана чизи дигаре ки ҳози вақтҳои охир беҳад муд шидагӣ астай, анамин намуд оинаҳо, ира дар деволҳо бисёр декор мекунанд, бисёр хушрӯ. анамин бинед кубикош, ромбикош, ҳар хелая болош, ана болобдагӣ майдатарай ромбикош, як квадраташ 450 сомон будай. ана поёнбудагиш боша ромбикош калонтарай, аму чоркунҷаҳо калонтаранд ва ё як квадраташ 350 сомонай. бо ҳаст аз ин да калонтараш, ҳамин ва ёи чоркунҷаҳои калонтар дора ва ё боша бо 250 сомонай, як квадрат тураи анамин намуд оина. хулоса дӯстони азиз, ин буд видеои ман аз Султони Кабир. бисёр нақшҳо доштум, ман бисёр чизора мехостум барои шумо ба навор гирифта имрӯз пешниҳод кунам, вале чӣ хеле ки нав қайд кардам. дар бисёр мағозаҳо иҷозати ба наворгирӣ надоданд, ки аз ин ман хеле афсӯс мехӯрам. барои аввал аз шумо кӯмак, агар шумо магазини фурӯши ягон чи дошта бошед ба ман нависед, албатта ки ман рафта ҷои шуморо ба навор мегирам.